салом алейкум дӯсторони ММА ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо либосҳо ва пойафзулҳо аз Туркия ва Кавказ бо нархи дастрасро пешниҳод менамоем, ки ба сифаташ кафолат дода мешаванд. Либосҳои мо дар таншинам ва бисёр бо дизайнҳои замонавӣ, ҳам стили варзишӣ ва ҳам классика пешниҳод карда мешаванд. ҳамарӯза дар телеграм-канали Шермардон шоп борҳои нав ба навро мегузорем, ки силкааш дар комментария ҳаст. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. Инчунин барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран дода нависед. Варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов 11-2 ки бояд 22 июн бар зидди Мелсик Багдасарян 8-2 дар турнири UFC Fight Night дар шаҳри Эр-Риёд муҳориба мекарданд, бо сабаби осеб гирифтани Мелсик муҳориба бекор карда шуд. дар як муддати кӯтоҳ намояндагони UFC ба Наимов ҳарифи нав пешниҳод карданд. акнун Муҳаммад Наимов 11-2 бар зидди варзишгари брезилиягӣ Филиппе Лима 12-1 22 июн дар шаҳри Ар-Риёд во мехӯранд. Филиппе Лима бисёр варзишгари пуртаҷриба ва хатарнок буда муҳорибаи дебютии худро бо Муҳаммад Наимов мегузаронад. ба ҳар ҳол мо ба варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно карда аз ӯ танҳо ғолибиятро интизор хоҳем шуд. Муин Ғафуров ба Дубай омад ва тамринро давом дода истодааст. варзишгари тоҷик кӯшиш дорад то аввалин ғолибияти худро дар UFC ба даст орад. муин то ин дам дар амрико дар командаи Мерабад Давалишвили тамрин мекард. муҳорибаи навбатии худро муин бар зидди Кунхоканг 22 июн дар турнири UFC дар шаҳри Ар-Риёд, Муттаҳидаи Араб мегузаронад. Ғафуров охирон муҳорибаи худро зидди Саид Нурмагомедов гузаронид, ки дар даври аввал аз ҷониби ҳариф бо усули буғӣ шикаст хӯрд. дар карияи худ ӯ 18 ғолибият ва 6 буғ дорад. канг бошад охирон муҳорибаашро моҳи ноябри соли 2023 бар зидди Джон Кастанеда дар турнири UFC 295 гузаронид, ки бо тасмими доварон шикаст хӯрд. дар карияи худ 19 ғолибият ва 10 то боғ дорад. мо аз варзишгари тоҷик Ғафуров танҳо ғолибиятро интизор хоҳем шуду бо шумо дар ҳамин ҷо хайр хуш хоҳем кард. хайр азизон.